салому алайкум ҳама каса бародаро, хоҳаро, модаро, апо, дударо, ако ҳаматонро бо ин якумин рӯзи моҳи шарифи бузург, моҳи шарифи рамазон табрик мекунам. гуфтани онум ки кадоме ки хафа кардагем, кадоме ки мо хафае бахшиш мепурсем, кадоме ки дилша ранҷонда бошем, боз як бор дига бахшиш аз бародаро ки аз мо хафаянд, куҷоида бошем бародаро ширинар саломат бошен, ба хотири моҳи бузург бубахшен. аллоҳ нигаҳбонатон, сарбаланд хонаобод бошен. лайк, подписаться, поделиться фаромӯш насозен. боқӣ сарбаланд хонаобод бошен ки имрӯз якумин рӯзи моҳи шарифи рамазон аст. зинда бошен, зинда.